Бовар кунед, дар ин ҳавои сард дигар ҳеҷ чиз намехоҳӣ, фақат мехоҳӣ, ки ягон чиз бамаза хӯрӣ, чои гармакак нӯшӣ. Аз хунукӣ ягон кор кардан намехоҳам. Пеши помда радиатор мондагӣ, гармакак ҳаминҷа шиштам. Аз шириниҳои Фаришта Бейкери заказ кардам блини торта, лекин блини торташ фарқ мекунад аз дигар блини тортҳо. Якум бор дар хонаи Боно Шабнами Тоҷиддин аз ин намуди торт чашидам. Ҳамин хел бамаза буд, ки пурсидам, гуфтам, ки тайёр кардагиай. Баъд апаи Шабнамҷон саҳифаша додан, ман имрӯз заказ кардам. Ина бинен, овардан. Аз ман шумода нишон диҳам, чӣ хеле хушрӯй, дохилаш хушхӯрай. Ҳама чӣ мепазад Фариштаи мо, лекин бо анамин намуди блини торта дига хеле бад мепазад. Ина дидем, дидаген ягон ҷодам хеле блини торт? Ин неъмата бинед. Фаришта мега, ки ман ҳама чӣ мепазам, лекин бисёри бад, мега, клиентом аз амин блини торт заказ мекунанд, ба маззаи бадай, мега. Ина ман дар хонаи апаи Шабнам хӯрдам, бо як клиенти зиёдӣ пайдо шуд. Мақсад, ина ман маззаи ира ман шумодаку фаҳмонда наметавонам, бояд шумо худтон бичашен. Мулоимак, хушхӯр. Ман намедонам, таркиби и ширинӣ чӣ дорад, лекин аз ҳад зиёд ба маззай. Дилам ба одаме, ки мара сабт кардиста, гарини сӯхтиста. Ику як нафара, шумо чанд нафарем? Барои ҳамин заказ кунем, ранг ма бамаза карда бихӯрем. Салому алейкум. Я бори дига, духтарои хушрӯ, пеши кассада одам буд, ман натонистам пеши касса шуморо гап задан. Мана имрӯз ма нахустин пулои хидмати Фаберлик гирифтам. Э, аввали кораи, духтаро, ҳозир бо давом дора, иншоалло. 34 000 сомон дар маҷмӯъ ма имрӯз снимать кардам аз ширкати Фаберлик. Ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам, духтаракои хушрӯ, марҳамат. Шумоам ранги мо намехе метавонед, ки муваффақ шавем дар муҳлати хеле хеле кӯтоҳ. Ин духтаракои хушрӯ, ҳамаи шумо метавонед, ки ин пулоро бигирен. Ҳаматон фақат барои худтон имконият битен, худтонда боварӣ дошта бошен, кора серьёзно биқапен, тамом. Мехоҳӣ ҷашни соли навро дар Дубай пешвоз бигирӣ? Пас дар иқдоми бурдноки тарабхонаи Антепхан иштирок намо. Аз 10 то 28 декабр дар дилхоҳ тарабхонаҳои Антепхан барои истеъмоли ғизо биёед ва агар фармоиши шумо аз 500 сомон боло шавад, шумо ба таври автоматӣ иштирокчи иқдоми бурдноки тарабхонаи Антепхан мегардед, ки имкони бурди яке аз ин тӯҳфаҳоро доред. Тӯҳфаи асосӣ, шоҳҷоиза, сафар ба шаҳри афсонавии Дубай, инчунин телефони iPhone 16 Pro, яхдон, телевизор ва боз якчанд тӯҳфаҳои арзишноки дигар. Дубай маконест, ки ҳар яки мо дар ин шаҳри афсонавӣ буданро орзу мекунем. Орзуҳои худро бо иштирок дар иқдоми бурдноки тарабхонаи Антепхан амалӣ намо. Ту ба ин тарзи нигоҳ димшаб қиёмат мекунӣ. Ҳей, ту ба ин тарзи нигоҳ димшаб қиёмат мекунӣ. Senden sadece dikkat istedim. İstedim sevilen olum, yolunu gözledim. Sevi Дӯстои азиз, инами мо 2 рӯзаи карашмара ҳамроҳи мо мегирем. Дина гирифтем, шаб меҳмонӣ рафтанда. Хай, духтарак ма рости маззааш гирифт. Рафтем меҳмонӣ, пеши дугонош бурдем. Духтарам касал шуд, парто парто кард, дига бозӣ накард. Ана имрӯз мо ҳозира сабти реклама бурдаистем, магазинаш бурдаистем. Ховай, Карашмаҷон, и звездаи мо, короче, масъулията ҳис намекуна. Кай буга, ки шумо чӣ мехоҳем, чӣ мегӯем, чӣ корш кунем? Биёмча, дороем. Налетидай! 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 Бо хандон додарша.